سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروز من بارای نو یعنی قبول کردیم همش یعنی سطرهای شبکه‌دار گرم که زمینی لکه هوا خنک دیگه، بعضی شهرها لکه برف، بعضی جا گرم. من میخوام نمود رسویتکه نگاه کنید چقدر بسیار تمامی نمودی یعنی آوردیم نمودش اینجا تمام همش سطر یعنی سطرهایی که شبکه چه دارد تگش همه نمود اینجا به راستی هست. همه نمود و رسویتکا بیاد بسیار سطر یعنی سطرهای شبکه دار نموداش بیاد بسیار. برای میخواستم کمتر رکلام کنم که به چخیلش معقول حاضر یک چیز نشان میدیم کشادگی با چخیل نمودو یعنی با کالبا یعنی چخه میستد سربا اینجا باشد وقتی یعنی تک بندکای گرمکو تک بندکای لینتدار اومد شапочкای туrecки اومد. خیر رسویتکا بسیار من میتونی سری مدیالنده بودگی بامبوکا اومد یعنی 6 خیل رسویتکا اومد. من коричневый من رسویتکا هست تازه наличие гакнет чиқи калони материалаш бамбуки мулои магиҳои не живой мана видео кросиям биад калони назгар макак бамбук чиқи гарм ҳамаи мо медонем. хе моделчаҳои фасон коричневый мана розовый коричневый бенур хе расветкачаҳои ҳамаш яъне расветкаш якхелу қатки светаш дига неки калон пешои маҳкам мекунад. сатракҳои тагаш калон хушрӯдухтагӣ чокаш мустаҳкам ҳаст. меха намуд бамбукое ки ҳаст ки коротки камтар як ваҷаб дарозишаи тамом аваҳош хай арзонтарашамай масалан баъзеҳо мо ки хай 550 рублашамай ҳаст гуфтан мана нигоҳ кунед калон кушода нишон достем ки чӣ хел сатраи калон ҳаст вай нархбам неки майда сатраш ман хостам хай калон тари кирое гитан хушрӯ мупоштагиша овардим. манам инашам яъне ду намуд мешад яъне сатраш тагаш короткишай дарозашай ин ҳозираш дарозаш ман коротки тамоман нагирифтам барои он ки хай як чӣ пошид ки гармакак тӯшотонам яъне маҳкам кунад. анхе расветкаҳош ҳама расветкаҳо ҳаст зи наличиба материалаш ангорка гармакак намудаш мулоимак анами расветкаҳои ҳозираш мана нигоҳ кунед чӣ калон қариб 6 сантиметр мана бараш бо хе гарм макаки калон макаки кушодакак тишапкаш мана бо ин расветкаҳо овардем инам тамоман материалаш хушрӯти витак намезанад ёки яхе ёзида намерад материалош резиниви гарм макаки фасони хушрӯ. ами расветкаҳо ҳозир ба ҳаст наличи ки ба кадом расветка маъқул номерои ман боли экран ба тамоми шаҳрба доставка аст. мо дар шаҳри новосибирск зиндагӣ мекунем. тамоми шаҳрба яъне доставка равонкара метавонем тариқи почта Россия доставка нархаш 300 рубл тамоми яъне шаҳри Россия ба берун аз шаҳри Россия аллакай яъне қимат мистад масалан тарафҳои Германия Америка хе тарафоба масалан 1 кило почти Германия Америка 1000 рубл боло. хай Германиям занг задан пурсидан гуфтан хай 30,000 гира доставка бепул гуфтан лекин хай аш Россия берун ба ман тамоман масалан бепул равонка наметавонам барои он ки 1500 рубл 1 кило соҳиб берун аз Россия масалан Германия Америкаи ман дар назар дорам территорияи Россия ба 300 рубли доставка. бо инҷо ба овардем ин шапочкаҳо бисёр хоҳишшудагӣ буд мана овардем новинкаҳо. ин пушташ ба ленташай масалан гирем сатра ба ҳамин зажим ёки ҳамон угро попакон накара ҳамин такбандак пошидгар биҳад нағз пуштатон хай меистад лента бо ниҳо хебе турецки
гарм как нигоҳ кунед гӯшоки чиқар маҳкам мекунад. худ шурӯи сахта как мебандид, каллаҳои медорад, хунукҳо хеле бечӣ мулоим ки нағзиҳо резинивӣ синтетикани яккала мубромдагиҳо неҳо маҳкамаки гӯшоки хушрӯ меистад. анами расветкое ки рӯи экран мебинед ҳозир ҳамаш наличӣ ҳаст. масалан 1 2 3 4 шарф гирид яъне сатр гиридам доставка 300 рубл, масалан 1 гиридам ҳамин нархам гирад. бисёро савол мекунанд ки барои чи 1 гиримам ҳамину 2 гиримам ҳамин. барои ин ки ман ин пуле ки 8300 рубл мегирам ина ман яъне почта миспарам давлати, ин барои худам не. бисёро мегӯянд ки қимат мегӯянд 300 рубл, ин хай барои ман не, ина ман почта спурда баъд бори шумои равон мекунам. барои ҳамин нархи почта 300 рубли тамоми шаҳри яъне Россия ба доставка мекунем. касоне ки почтаи намефаҳманд, ҳоли сару кор гирифтагини якум бор заказ мекунанд, метавонанд номерои ман ба занг зананд, ман хушрӯ мефаҳмонам. аллакай имрӯз чанд кас пурсиданд, роҳашо нишон додам, аллакай ёд гирифтанд, иншоалло борошона мегиранд. мана аллакай ҳамин ки ёд гирифта меранд, баъд бемалол чизое ки зарур маъқулашон бемалол заказ мекунам. барои ҳамин одаме ки почтаи намедонед бемалол занг занед, ман ҳамеша яъне хушрӯ мефаҳмонам. мехеле бечаҳои турецкӣ так бошакҳо инҳоям нигоҳ кунед чиқар маҳкамак мӯҳотон дар ин баъзе ҷоҳои махсус кор мекарден, хай кондитер ягон ҷоҳое ки кор мекардгиба мехеле шапкачаҳои фармидан оварди маҳкамак. хеле сатракҳои гарм одамои калонсол ё шоба ҳамаба мешад. тамоман гӯшоки инҳоям маҳкам мекунад. нигоҳ худаш материалаш маълум ки чиқар ғафсакак. ҳама расветкаҳош ҳаст. кадомиш маъқул бошад скриншот кара ватсап имои манба равон кунед. масалан 3-4 кас шуда гиридгар бо хай доставкаш 300 рубл, 3 кас шуда гирид доставкаш яъне 100 рубли меғалтад. бо косметикаи новинка беҳад бисёр омдагӣ, тональный крем омдагӣ, хай бо ҳамон намудҳои косметика ки ман видео мекунам ҳамаш омдагӣ новинка бо новинка бо омад. хай иншоалло рӯзаи наздик косметикаам видео мекунем. бо иншоалло рӯзаи наздик спортивни куртои ғафсакак мебиёд, моделҳои нав мебиёд, иншоалло насиб бошад. ҳозирашба мана имрӯз фақат гирифтим ҳамин сатракҳои шапкадорум, хай сатракҳои фасона, яъне анатомияи чиқар тарзи яъне бастанаш турецкӣ, меҳо хай моделҳои турк ҳамаш. хай бо ки чиқар хоҳад яъне сатрҳои мебанда. бо айн хел турдоракҳои 3 кнопка овардем. ғафс инҳо материалаш, айн хел кнопкадорҳои калон айн дубайскиҳо, инҳо бетагбанд 700 рубли. ана ҳамин дубайский шарф овардем 1000 рубли. аҷоибот яъне сангош ҷилош хушрӯ, материалаш атласной, асар намеғиҷидагӣ. инҳо ҳама расветкаҳош ҳаст. ҳозир ба инҳоям яъне новинка омад. мана яъне сари моделҳои чиқар истодагӣ бо овардем иҷоба ангоркачаҳои гарм, аллакай дуюм бор получат кардем. инҳоя барои он ки биёяд занакҳои калонсолба маъқул шуд. пешакош тугмаҳош барои фасони, ине ки ин тайёрам ту калатону метиқони тамом. пешаш ки ҳамон тугмачаҳош ҳамаш барои фасони кушода как пешакотон маҳкамак меистад. гармакак аҷоибот гармакаки хушрӯникиниҳо. бо инҷоба овардем амхе шарфҳои фасон, инҳо тайёр, калатони метиқони дар боли сартон мепечонед. инҳоям резиниви материалаш лапша шута мепошидагӣ сатро. тамоман хеле чиқар гум вайрон мешад, хеле намешад, лекин шута мепошид. бисёро бесанг маъқул, манам хеле бесангакҳои фасон сатракҳо. анамин намуд яъне имрӯза сатракҳо. бо иншоалло рӯзаи наздик барои духтарчаҳои ёшам сатро мешад. иншоалло ҳозираш фақат сафед инҷоба ҳаст. мана тагбандаи турецкиҳо, косинкачаҳои ҳаттаги яъне сатр мебастагиҳо аҷоибот, сангош фасони хушрӯи ҷилош, хеле майдачаҳое ки барои хай
намозхонӣ, сабукагӯи хона, лапша. این сатракҳои ранги фирдавс, инҳо материалаш фирдавс бо ин сохташа мехел 650 рубли. мой ромали сатри фирдавсу фақат ки инанда сангаш аст. духташ ҳамаш ҳамон ранги ҳамон ромали фирдавс шту мепоштаги материалаш инҳоям. бо инҷо бовардем хеббеҳои мана турецки. инҳоям моддашам хе фасони хушрӯ 700 рубли. манаки материалаш хеббе. манамин буд имрӯза яъне видеои мо. духтаро ки ба чизия маққул шуд скриншот гира партоед ватсаби ман ба боқӣ саломат бошед.